тай ду рӯзсанаи 7-8 август дар маркази таълимии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Гулистон ба муовинони сардор оид ба хизмати шӯъбаҳои Вазорати Корҳои Дохилӣ, аъзоёни шӯрои ҷамъиятии мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва нозирони пешгирии зӯроварӣ дар оила дар назди шӯъбаи 2 Вазорати Корҳои Дохилӣ дар шаҳри Исфара ва шӯъбаи Вазорати Корҳои Дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд семинари омӯзишӣ дар мавзӯи ҳамкории милитсия бо ҷомеа гузаронида мешавад. Семинари мазкур дар доираи барномаи ислоҳоти милитсияи Тоҷикистон ҷараён гирифта, лоиҳаи муштаракии Вазорати Корҳои Дохилӣ, Академияи Вазорати Корҳои Дохилӣ ва ташкилоти байналхалқии ғайридавлатии дунёи бехатар аст, ки метавонад ба раванди ислоҳот таъсиргузор бошад. Ҳадафи чорабинии таълимии омӯзишӣ ба масъулин омӯзонидан ва нишон додани методҳои ҳамкорӣ бо ҷомеа ва дар заминаи чунин робита иштироки шаҳрвандон дар пешгирӣ намудани кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ гуфта шуд, ки метавонад милитсияро дар иҷрои ӯҳдадории хизматӣ муваффақ гардонад. Зеро алоқамандӣ бо аҳолӣ ва ба назар гирифтани афкори ҷамъиятӣ дар мубориза бар зидди ҷинояткорӣ яке аз принсипҳои фаъолияти милитсия маҳсуб меёбад ва аз таҷрибаҳои натиҷабахшу паҳнгаштаест, ки аз ин усул милитсия дар амалия истифода мебарад. Кори семинар бо сухани ифтитоҳии муовини аввали сардори раёсати Вазорати Корҳои Дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Шафизода Рустам Исмоил оғоз гардид. Мафсуф ба ташаббускорони чорабинӣ изҳори сипос намуд, ки дар таҳкими донишҳои назариявии иштирокчиёни семинар таъсир гузошта барои сифатнокии фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ мусоидат мекунад. Устодони Академияи Вазорати Корҳои Дохилӣ ба иштирокчиён дар мавзӯъҳои гуногуни самтҳои тақвиятбахшандаи ҳамкории милитсия бо ҷомеа машғулиятҳои мукаммали методӣ мегузаронанд. қобили қайд аст, ки дар доираи барномаи семинар дастандаркорони лоиҳа дастурамали таълимӣ таҳти унвони роҳнамо оид ба ҳамкории милитсия бо ҷомеа таълиф намуданд, ки метавонад баҳри пешбурди фаъолият истифода шавад. Зимни муаррифии барномаи таълимӣ таъкид гардид, ки чунин дастурамали муфид бори аввал аст, ки аз ҷониби мутахассисони ватанӣ таҳия ва омода мешавад. Китоб фарогири мавзӯъест, ки барои густариши ҳамкории милитсия бо ҷомеа ба хонанда дастур дода роҳи ҳалли муаммоҳои ҷойдоштаро бо мисолҳои воқеӣ дар шароити Тоҷикистон нишон медиҳад. раванди баргузории семинар танҳо бо маърузаҳои назариявӣ маҳдуд набуда, балки дар ҷараёни семинар аз услуби машғулиятҳои аёнӣ, пурсишу посух, суҳбати озод, мунозираи амалӣ, шунидани таклифу пешниҳодҳо иборат хоҳад буд.